Мардуми Самара. Мо ваъда кардем барои мардуми Самара. Мо гуфтардем ки мерем навор мекунем, мепартем. Алҳамдулилло дар гапмо истодем, ина омадем. Рости гап, ман инҷа коркунӣ наомадам. Ман просто хостам ки меҳмонӣ дар бародарам ки 2-3 рӯз, барои ки 16 дар мо практикаи мо сар мешавад, дарсҳо гуфт ки кору бору сар мешавад то 21-ма. Баъди 21-ма дар Москва кору бо дидан мегирем. Инаҷура пош калта дурӯзане. Пойросиш калтая. Дур бар, дур бар. Лад мехра ҷон. Лад мехра. Дар меёби ҳа ҷура. Сардардӣ дорӣ? Устод, бехувват мешавад? Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ман аз шифо. Бишин тамом. Бисмиллаҳ. Иҷа чӣ ном дора? Иҷа кадом шаҳре? Самара? Тольятти. Машалло. Хайр бародаро, дуогӯ бошед, ин бачак ба дуо иншоаллоҳ шифо меёбад. Шифо аз ҷониби Аллоҳ аст. Бисмиллаҳ. Асабошам хеле ҷиқидага, барое ки нервиё нигаҳ кида, канала ҷиқидага. Тарафи ростшон. Аллоҳу акбар. То граф? Магҷута? Ҳама ҷо. Ҳама ҷо. Барои ки нервиё ҷиқидага. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Шифо. Я Аллоҳ. Я Аллоҳ. Пешин там наҷму, наҷму гардан та наҷму. Бисмиллаҳ. Я Аллоҳ. Камтарам доктор бист. Ам ҷо бе пеш нара. Бисмиллаҳ. Иси намекашам? Исик чи? Исик камтарак, а? Учиш, пӯй кардӣ? Бача арақ шапат кард? Уч кардӣ? Гармӣ рафта, ҳа? Гармӣ рафт. Ва инҷа хун сиркулятсия ки мешавад? Чикор мекунӣ аҷа? Чикор мекунӣ? Кори чия? Қассоб? Қассобӣ. Қассобӣ? Ай машааллоҳ. Значит, бисёр хеле гов-пов меғалтони нагрузка метенда, значит. Кумардо почитача? Я буду учиться. Анаки биёйс. Ина пурчош полный ровно шидага иншоалло. Ай хай пара нишон. Пош пош калта дуруст буд. Иншоалло пош рост кардем. Дард гум шид? Дард нест иншоалло. Ишда чи? Ишда нест. Я кам тарак аст. Кам тарак, амҷоша? Дард нест. Дарди ӯ пешинак инҷа хидмат кун? Не, не. Ку пошта барду сабук шида почо? Боиша? Ҳис мекунӣ сабукиро? Сабук. Ба зону бест? Ба зону. Хам шакта, хам кан. Не, ба зону. Канека. Анамхе? Инҷо дар мекунад? Не, ура мегӯм. Ай, машаллоҳ. Инҷа бишин, подаркашам бизанем охир. Майкашам. Майкаш кун. Майка тапуш. Майка тапуш. Доктор дисайша. Як самолёт кунем. Соз нашуд. Нафаса мерони, сизка? Ай, машаллоҳ. Эсар. Сар. Ай, машаллоҳ. Мана ки бис. Селим. Нафаса мерони. Ай, машаллоҳ. Бойся. Ай, шанс. Больше дыхание. Ай, маш. Кане полотенце? Ош апха. Як самолёт чукунем. Пештар. Нафаса мебарем. Сар. Сар сар озод нафаса буру. Посадка кади. Гардана дроз мешавад. Ай, машаллоҳ. Ҳамаш самолёт шуд. Бихе куши. Хебши. Ай, маш. Вот тебе подарок. Подарок ашкади. Хегу сураб гарку жаку. Ик шуд як дабис. Ку бишим хес. Панҷ та бишим хес ку чихелай сабуки. Ис ис ис. Бишим хес ку. Ай, маш. Бой хамша кун, хамша чилик потап хам. Ана бихе. Ах бесол бе. Яра гирифта мекунем. Заминам хаб хушуд хам. Ана бихе. Ку асар фурӯш кана. Созай ки созай. Ку хе ки метони ки. Ихвиш кун. Ай, машаллоҳ, бой фарта. Ит биси уша исм замбу. Чикара сабуки аст охи? Ке бо очат ке хис кун. Кадите биё. Хеле хел сабуки ман рост шуд маълум ки майк якум залагида. Якум залагида уже маълум. Эне ки ҷиндо бромана Не нару меша. Не бутас. Иси беруша? Иси иси иси. Не пузняда чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор мекунӣ? Бояд мо бинем ки чанд сола я дар ҷо кор мекунад. Охирон мо чӣ хӯрдаг я? Ин вазифаи мо ки пурсем. Охирон мо чӣ хӯрдам? Оз мебинемш ки чӣ. Чӣ кор дорад? Инҷо дар мекунад нагуфтӣ? Инҷа дар мекунад, инҷа асосӣ дастон қувват надорад. Бе қувватан шох мекашанд? Ладно, охир бу результат нишон медиҳем шох. Мо почои транди. Биёрш. Кам тарак дуре калта дурӯзи. Яй сӯй миён мешавам. Лад мехӯра ҷо. О, о. Ай вазмин будай ку. Бача ту. Ҷиндор строителам. Кана эй калтача бигӯ. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар. Чокаде бача. Мефаҳмем тра охирон мезадам. То граф? Ба куҷо та? Ҳама ҷо свет за. Номи видеоро бинавис ки бачаи Ғозималикӣ ҳушаш рафт. Бачаи Ғозималикӣ? Аллоҳу акбар. Ман пони канало ки маҳкам ай ҳуш шуда рафтаи сайда. Беҳад. Чикор мекарди худа? Шифо. Ҳафт сол ши? Номи чӣ буд ака? Акай Муҳаммад 7 сол шида дастот хали кор да беқувват меша, тез бефара мешаванд. Сар дард мекуна, пишти сар дард мекуна каша. Дили беазурӣ меша? Гоҳ-гоҳ меша, редко. Дилат сих мезана, ягон ҳолат мешава. Вазбин, нафаскашӣ. Хелуш нест. Фақат под раг мекашад, дард мекунад, дастот кор намекунад. Мардум ҳам очра истодам. Мардуми Самара. Мо ваъда кардам барои мардуми Самара. Мо гуфтардам ки мерем навор мекунем, мепартем. Алҳамдулилло дар гапмо истодем, ина омадем. Рости гап, ман ҷа коркунӣ наомадам. Ман просто хостам ки меҳмон шам дар бародарам ки 2-3 рӯз. Барои ки 16 да мо практикаи мо сар мешавад. Дарсҳо гуфт ки коро боро сар мешавад то 21-ма. Баъди 21-ма дар Москва коро бо дидан мегирем. Гуфтам ки рафтам Самара, иншоалло бародароро мебинем. Ина омадем, алҳамдулилло ба розигии Аллоҳ. Бачакҳои Самарарам китидесем. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар. Бисмиллоҳ. То рафтеся дасташо. Крафшина аввал сар рафта. Протруз андори бачаҷон. Протруз андори саршави грижа фаҳмидӣ? Айсӯга ҳамун. Ку бардо пошта ача булан. О, устод афтмас. Уша, бардо бардо бардо. Соза? Уши да, ҷон роман. Дард гум шид? Ина сар гирисам, не? Почо? Почо рона шид. Почо иншолло туғри шидага. Иҷо дард нест иншолло. Қаб дард ман унҷа хидам. Як қадар қад париди. Қаб аз онут бесабур. Бале. Ҳамин сутумрада каналҳое ҳастанд, ки нервра меҷиха, мо ҳамун нервра ҷудо мекунем аз сутумра, ки дард сар бита, мушакҳо сар бита. Вақте ки и каши нерви мушакҳоро аввал меқапад, мушакҳоро қапид, баъд полни одам дард пайдо мешавад. Желудка катям связи дорад? Бале, дорад. Тамоми узви бадани инсонда ҳастанд. Гудакои майраро мебинӣ? Не, рости гап, мо ай го ки ай 10 сола, ай 15 сола боло. Бачи ман 10 сола да гуфтам. Да куҷо бача? Ҳаминҷо да. Иншолло мебинем 10 сола бошам. Санда рафтам меовардам коғаз отзон бор бачи ман меовардам и коғаз овардаган хабари биёред чӣ охи? Ёро сурда пол серамон дусе ксаштем. Ҳавои насам ҳамин чиша гуфту дар гардан. Хония телефон кун. Инҷа? Тинҷи шумо як Йогурт надошта? Хе, майка пуш. Майкаша, майкаша. Йогурт. Майка пуш як самолёт чат кунам. Тоҷикистон аргиё шуди? Хо, хо, бур буш. Меҳнатобод. Тамом, онҷо пасад камини, хо. Билет хардаге. Башкам, башкам кун, башкам кун. Ки мешина онҷо бади? Сарвали. Сарт, сарт, сарт. Ай, машалло. Иншолло. Як моҳ. Ай, машалло. Прием Самойло Тевачо, прием Самойло. Мақсад ки корра ягон каса мумкин нест, ягон кас як бора ма каса гӯш мекунем. Ҳамин коре ки ман кардаистам, ягон каса иҷозат нест, накунем. Бисёретон мекунем, неправильно мерем, мезанем, маи мешавам. Ин нерви қалб, инем гардан кашидан мумкин нест. Ягон мекаши, ягон нерви канала меканад, тамом. Барои накунем. Барои ин кор хондан дар кура, ҳамаша дидан ҳавокура ки рисковать накунем. Меҳнат кардан дар кура. Аллоҳу акбар. Барои ки бисёр одамо папроид кардан, бар як хабар омадак, як бародар омад, гуфт ки Фархор гуфт, ду пацанак, ду бачак ёш ҳамхали кардиянд, ҳарумаза кандиянд, задиянд мушқатиш. Барои ман мумкин нест. Бисмилла. Баъд ин корҳое ки мо кардасем, иншолло беҳад фоидаи хуб дорад барои якум дараҷа барои асаб, нерви, циркулятсияи хун, циркулятсияи хун хуб мешавад, гардиши хунтон. Ай, машалло. Ана тилан подарок. Оли иҷа пишин гардан тотем, гардан равиша накардем. Ку гардан тоте кантисим накардем. Ҳамин одама дидӣ нест? Ҳамин ҳам майда кард. Ушида? Иша. Ин 2 сол 3 сол омез ки вай кор мекард ки нур. Нури дида. Бес бес бес. Тамом. Ку тоте? Хела ушида? Хела хуш. Хес рам накун. Бишим хес ку бишим хес. Ай машаллоҳ. Хамшам, хамшам. Зиминам хам, зиминам. Инҷа ту шапало қади хардисия. Пушти початам ха. Ин бачаи хеле ҳушди кун. Хеле хуб шид. Мола хона дора. Ду сота бардошт чӣ хеле соза. Ин хел ҷоям задагим дарман шида. Кам так 2-3 рӯз дарман меша, иншоалло мегузарад. Як мас паз меша ки иним ҷое ки задагим ху, ҳамҷо дард бура, ҷой задагим. Бале, бале. Инҷо барои бачо ҷой задаги 2-3 рӯз як дарман меша, як мас паз меша ки мегузарад, зато хуй меша. Чӣ хела? Розӣ кори мода? Албатта розӣ. Мо Москва рафтем, Москва? Машаллоҳ. Хай ки о насиб. Рӯз соат чанд ҷо омадам дидам. Ё кеб Ҳоҷи, ҳамира чанд вақт намхе кадан дуруст? Ира метун 10 рӯз пас. 10 рӯз пас як одам кори мо курсаш 3, 4, 5, 6, 7 бора. Боз мен бародара задам бисёрш дар 60-70 фоизи бародара ки аса мебиёд дар як масад дар як бурнанд мешавад. Барои протроз кори вазмин кардан мумкин нест. Мақсад 5 кило зиёд на 5-10 кило. 5-10 кило. Ҳамин талабати моро хай ин бародаро худоро шукр шифо аз ҷониби Аллоҳ буд, чанд қадр шифо ёфт, я Аллоҳ додагия мо сабаб мешавем. Хай ака бои бачаҳоро ака иҷозат шидаг нест съёмка кунида. Ҳозир бисёрш мегӯянд съёмка накунед. Мо ин ду бародарша съёмка кардем, иншоаллоҳ. Хай чӣ кор мекунем? Дастгирӣ мекунем, а? Ҳама ҳаминҷа подписчикои моям, не? Ҳама подписчикои ина бачаҳо, десен подписчикое ки бидиан дар ин хиди самбара ки моро дастгирӣ мекунанд. Ман гуфтам гапшу надорам бародара, барое ки дастгирӣ мекунанд, алҳамдулиллоҳ ина мо хостем, ба хости Аллоҳ хостем омадем ина ҳаминҷа чени қувватмон, чени даст мемагар мекунем, бо худо хоҳ бо гардем Москва. Худо ман нигаҳбон бошад, бо хидматони Аллоҳ.